떠든 사람 또. дуруд бинанда азиз, навори мазкурро ман дер боз мехостам манзури шумо гардонам. мутаассифона бо баромадани баъзе мушкилот ва кам будани вақт имкон нашуд ки наворо барвақттар манзур гардонам. ин кор экспресс ном дорад дар Корея ва ман дер боз мехостам ки ба чунин кор ҷалб шавам ва аз кор барои шумо маълумот пешниҳод кардам. Инак вақт расид ки ман наворо манзури шумо гардонам. экспресс яъне бурда овардани кӯч аст ва ин гуна ширкатҳо ба ҳамлу нақли кӯчҳо аз як хона ба хонаи дигар машғул аст ва ин рӯзе ки мо ба кор ҷалб шудем бояд асбоби анҷоми як мактабро холӣ ва ба дигар ҷо мекӯчондем. баъд аз расидан ба мактаб ва ҷобаҷо кардани асбобҳои интиқоли кӯч ва ашё мо ба зали толере рафтем ки дар он ҷо тамоми асбобу анҷоми мактаб хундошта шудагӣ буд, чунки бачаҳо чанд рӯз қабл аз дигар синфхонаҳо асбобу анҷомро дар як толори васеъ хундошта ва бандабастӣ кардагӣ буданд ва мо ба кашондани онҳо шурӯъ кардем. چرا؟ وای نشکسته؟ асбобу анҷоми мактаб бошад бо транспорти махсус аз як бино ба бинои дигар интиқол дода мешуданд ки бор кардан ва фаровардани онҳо аз ҷониби кормандони ширкат анҷом дода мешуд. асбоби анҷоми мактабро яъне боркашониро мо тавассути ҳамин аробачаҳо анҷом медодем, яъне асбоби анҷоми мактабро ба ҳамин гуна аробачаҳо бор карда ба синфхонаҳо бурда ҷобаҷо мекардем.